Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз 12 август баъди айдшанбе омадан рости гап чанд рӯз шуда? 3 рӯз шуд, 4 рӯз шуд ман гӯем. Ман умуман съёмка накардам барои он ки видео буд ва гуфтам ки ами видеоҳои монтаж карда ҳар рӯз мемонам. кам ҳар рӯз съёмка мекунам, лекин умуман натонистам съёмка кардан ва ҳамин рӯз ҳозир гуфтам ки биё съёмкае сар кунам барои он ки уже видеоҳо пага охиронаш тамом пага монтаж карда мемонам, бо аллакай ҳар рӯза рӯзи вай сар мешад гӯем. ҳаманҷа чӣ хеле ки мебинен ман шаб то видеои ҳамаша монтаж карда вай кардам соат 12 шуд ва бо саҳари соати 7 сраза хестам. Нилуфара садигирой кардам, ай душанбе омадем, камтар маззаш нашуд, як рӯз температура кардан, бо ишкамшон рафтак, не хай худо ба шукр ҳозир хела нағз шудак, им саҳари садигироиш кардам ва рости гап каме дароз кашидам, як ним соат зиёдтар хӯрок тайёр кардам мондаму ним соат зиёдтар дароз кашидам. Инҷа бинен чӣ кор кардем, қаламои гирифта ва унҷа намедонам чӣ кор карда, обое ба фикрам ҳамаша резонда. бо мехезм ҷамъ мекунам, ним соати дам гирифтагӣ бо ҳозир бо як соати дига гӯем ҷамъогир мекунам. ман инҷа каме хӯрок тайёр кардам, намедонам ки чӣ кунам гуфтана одам гаранг мешавад. Сиёвуш дӯстони азиз, мо аллакай бегоҳи рӯзда вай кардестем, Нилуфара сади гирифтему, пешами фонтан омадем, пеши очам мерем, як бор очама хабар гирем барои он ки очам сита маззашон нест, духтур рафта будан, ҳама ҷоша тар накунӣ. Сиёвуша бидан нарасидеста. уман гӯем ҳама хай камтар шинем, ҳавои хушрӯ беҳад ҳаво берун гарм ки дам ҳаво. манам мехоҳам дӯстони азиз ва боз бисёриҳо хавотир бисёриҳо пурсидан ки чӣ хел шумо рафта омадем душанбе. худо ба шукр нағз сиҳат саломат мо рафта омадем, нағз раҳмат барои он ки вай мекунен бо хавотир менависен ки чӣ хел рафтен гуфта. ҳам мошини худи одам бошад нағзаки мисалан ба ҳазур мери мебиёӣ бехавотир, ҷойда хоҳӣ меқуроӣ, мисалан дам мегирӣ бо ҳама хеле. барои ҳамин хотир рафтем ва мо ман гӯем чӣ хеле ки гуфта будам фикри рафтан низ на ки сиёвуша тар мекунӣ, рафтан низ надоштем. як ки ҳама хел нохост шуд ки мо раҳатӣ шудем. хай худо ба шукр он ки рафта омадем дӯстони азиз. анами хел дӯстони азиз нак тар меша исбия. анами хел дӯстони азиз ҳозир равем момоша як хабар гирем, баъди хел майда бо поён хона фуромада равем. дӯстони азиз, рӯзи дигар имрӯз 13 август мебошад ва ман суби сар каси хестам, тез корома кардам, бинен чӣ хел сквязняк ва очам омадан дадам каси ҳозир ва ман инҷои ҳамаро ҷамъ кардам, хушу порядок кардам мондам. очам ҳамаи гирифта замида мондан ки дарунаш пури игрушкаҳай кӯдако шинан бозӣ кунанд, мегӯям ту намемонӣ ки ин бозичаҳои кӯдако бозӣ кунанд. ҳама ҷои ҷамъ кардаи монда гуфта ина бинен ҳамаи Сиёвуш 5 минута титипит кард, ман инҷои хушу тах карда мондам. ва бо дӯстони азиз пардая гуфтен ки калисоша гузаронен. ман мехостам ки дуташа гузаронам, лекин намешуда. вай дуташа гузарони агар вай маҳкам намешуда, ё сеташа мегузаронӣ ё якташа мегузаронӣ. сеташа гузаронем нағинҷидак, сета калисо да унҷа намеғинҷад ва якташа гузарондем, баъд вая монда мешад. барои ҳамин якташа гузарондем тамом, нағз ки ҳамин ҷамъ намешад тамом. ҳанами хелози инҷаша низ ҳамин хел кардем. рости гап дӯстони азиз ҳамин парда ман ҳам хел маъқуле ҳаста ки беҳад ва аҷоибот хушрӯ ҳамин пардаи спальни. инҷа низ яктаиша гузарондем тамом намешудан, сеташа гузаронда
ва ҳамин трезакушоии пуши неудобна ҳастай, фардода мерасад треза ва шабо хела салқин шудагӣ ҳастай. барои мо кондитсионер намемонем, треза мекушоем ва ҳавои салқин хела метрояд. ман пилисоса шушта будам, шавхарам пилисос кардан, мошиншона ҳама пилисоса чиркин кардан ва бо ман ҳамаша шушта тоза кардам. либосо қоқ шудагӣ ҳастанд. ман фикрам имрӯз наметунам либос таҳ карда, барои он ки ман инҷа мана кор бисёр дорам ошхонада. инҷа очам хамир карда овардиям саҳаркати ки нон паз гуфта хамирша кардияну ноношо мепазу. ман инҷа ҳамсоя тухму ҳамхели чизо овардагӣ ҳастем, маҳсулот барои салат тайёр карда метиҳам. шуна имрӯз маърака дорам бегоҳи рӯзда ва ҳозир майда майда амин чизошо тайёр карда мемонаму вай кард баъд пухтан мегирам. ва инҷа ҳозир пасадаҳо ҷобаҷо кунам. аввал дӯстони азиз, инҷа бинан чӣ аҳвол. ман имрӯз вай кардам салат тайёр кардам ва бегоҳи рӯз буд ки баъд тайёр шудан ва ё ва вай кардам бо ҳам нонро пухтам инҷода. вай чӣ мегӯянд барои очамшон нон кардам. мана ин пасудаҳо баъди вай чӣ мегӯянд баъди салат тайёр кунӣ. мана инҷа ҳамин аҳвол гӯем. ошхонаи хела ҷамъ кардам ва ҳозир ин детска ҷамъ кардам. Нилуфар кати Сиёвуш кӯчадан ва рости гап вай кардам. Сиёвуш дер хоб рафтаг, барое ки ман кор кати машғул будам. вай ҳам қикадамша худаш хоб нарафтаг ва хоб бегоҳи рӯз буд ки ба хоб рафтаг. ман Нилуфар рафта ай сади хидм овардам. маршрутка кати тез рафтаму тез омадам ки то ки вай Сиёвуш бедор нашавад гуфта. ҳозир инҷа тез ҷамъ кунем, якбор ҳама ҷои порядок кунем, полоро шӯем. баъд тамом ужунда авқот ҳаст. очам дадамаш да дорам, намедонам мебиён ё ки намебиён. охири вақтам мегӯям ки биёен, ман ҳамҷа хидм авқот мекунам, шумо дикасен авқот тайёр накунед. бо ҳамо мебинӣ ки хонашон меран, намебиён инҷа ки вай ҳамо хонаи хидмо мекунем. мегӯн охи вай чӣ мегӯн хелай дукасак тамом бо дукасак дег монда авқот кардан хела вай вақтай гӯем. умуман гӯем ҳам хела аҳвол. дӯстони азиз, бегоҳи рӯз вай монам ай кӯча омадем, камтар берунда шиштем. берун ҳам хел шамолаки хушрӯ аҷоибот чанд қашудаки чанд рӯзаки берун беҳад ҳаво салқини хушрӯ ҳай. мо кондитсионер намемонем, трезои кушода мемонем. аҷоибот шамол хунук мешад ҳатто шаб беҳад вай нафс. ҳозирам берунда вай кардем кӯдако кати хела ҳаво хушрӯ бона ташнагида сухтиянд об хирид омадан. якбор рафтум биёдроӣ наброен вай кунан. чӣ мегӯянд Сиёвуш нағмаоша бинан. свети кухня кушт Нилуфарба. ино ужин кардагӣ ҳастанд. ман хела шуд ки умуман бегоҳ да ҳичи намехӯрам. фақат амин обед да ягон чи мехӯрам. не ки ин обедта ман ҳатто хӯрок нахӯрдам тайёр кардагӣ хидма. намедонам барои чи ҳозиро наметунам вообще умуман ягон хӯрок хӯрда. ми помидору бодринг ва чизи свежи бошад бе нон. ҳозир ман умуман нон намехӯрам, ҳаракат мекунам. ин помидор бодринги свежи ҳам хел мехӯрам. ё ки ягон мевагӣ бошад, ё ки ягон вай харбуза хали чизо бошад. беҳад харбуза бисёр мехоҳам. вай душанбе мегӯм омадан як харбузаи калон гирифтан шавхарам. 3 рӯз мо вай харбуза хӯрдем. ҳеч ка намехӯрад. очамшон харбуза мумкин нест намехӯрам. ҳама хел ширини бамаза буд ки ҳавая вай бо шавхарам гуфтам ки охи инҷа харбузаи хушрӯ не, унҷа бозори харбуза будак, ай ҳамунҷа гирифтем. гуфтам шуна ҳол ки ҳам хеле харбузаи ширини хушрӯ биёрен. гуфта намедонам ҳоли ё банагар. анам хел дӯстони азиз, биёед акнун ҳамин кати влога ба охир расонем. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. бо пагоҳ насиб иншоалло бо влог мешад.